дар ҷамоати деҳоти тугараки ноҳияи Восе барои таъмини амнияти узуқаворӣ дар асоси таҷрибаи барномаҳои давлатӣ ва иҷрои нишондодҳои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ бо маданияти истифодаи замин васеъ намудани майдони кишт ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо ва ҳарчи бештар ба шуғл фаро гирифтани сокинони деҳот аз ҳисоби рушди соҳа сол аз сол ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар тамоми бахшҳои соҳа аз ҷумла сабзавоткорӣ, боғдорӣ, чорвадорӣ зиёд гардида фаровонии бозори истеъмолӣ таъмин карда мешавад. ҷамоати деҳоти тугарак дар майдони 228 гектар киши сабзавот, 247 гектар заминҳои ӯбӣ киши ғалладона гузаронида додем ки аз ин ба миқдори аз заминҳои ӯбӣ 53 сентнери ғалла ҳосил гон доштанд ва дар фасли тобистон баъди ҷамъоварии ҳосили ғалла ва сабзавотҳо дар майдони 500 гектар киши такрорӣ гузарондем ки аз ин шоли дар майдони 50 гектар, ҷугори маккаи дон дар майдони 228 гектар ки аз ин ҳосилнокии хуб ба даст оварданд ки чихел дар хоҷагии деҳқонии Илҳом ба миқдори аз ҳар гектар замини ҷугорӣ ба миқдори 70-80 сентнери ҳосили ҷугорӣ ба даст оварданд. ҳоло бошад кишоварзони ҷамоати деҳоти тугарак ва киши тирамоӣ машғул мешаванд ки дар заминҳои хоҷагиҳои деҳқонишон киши картошка гузаронда истоданд ва дар ҷамоат дар майдони 37 гектар замин киши пиёзи барвақтӣ гузаронда шудааст. дар хоҷагиҳои деҳқонию кооперативҳои истеҳсолии ҷамоати деҳоти тугараки ноҳияи Восе аҳли заҳмат дастуру супоришҳои пешвои миллатро оиди истифодаи оқилонаи ҳар ваҷаб замин ва аз он рӯёнидани дисти ҳосилро сарбахши кори арӯзаи худ намуда аз ҳар як қитъа замини корами обӣ самаранок истифода бурда истоданд. онҳо баъди ҷамъоварии ғалла ва сабзавоти барвақтӣ туфайли заҳмати суботкорона аз кишти такрорӣ низ даромади хуб ба даст оварда аз ин ҳисоб дар баробари қонеъ гардонидани эҳтиёҷоти оила маҳсулоти истеҳсолкардаашонро ба бозори истеъмолӣ бароварда сатҳи зиндагии хешро беҳтар месозанд. Кооператив зиёда аз 18 гектар замини корами обӣ дорад дар ҷамоати деҳоти тугараки ноҳияи Восе. ҳар сол аз ҳамин заминҳои вобаста будагии мо 12 гектар пахта, 4 гектар ғалладона, 2 гектар сабзавот ҳар сол киштикор карда ба бозори дохилӣ маҳсулотҳои тоза равон мекунем. ҷои карам да ғалладона буд, баъди ғалладона бо кишти тирамоида бо капусти тирамоиву сабзи тирамоӣ кардем. вақте меҳнати нақс карди ҳосилои дилхоҳ мегирӣ. ҳозир 2 гектар пиёзи тирамоӣ, 4 гектар ғалладона дар замин киш кардагием. бод барои ҳосили оянда бо барои пахтаву барои дигар сабзавотҳо тайёрӣ дидесем. кишоварзони деҳоти тугараки ноҳияи Восе кӯшиш бар он доранд ки бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда соҳаи кишоварзиро равнақ бахшида дар таъмини амнияти узуқавории мамлакат ки яке аз самтҳои стратегии маҳсуб меёбад саҳми худро гузошта бошанд. боиси қайд аст ки маҳз устувории меҳнати кишоварзон дар ҳамкорӣ бо олимону мутахассисони соҳа мебошад ки соҳаи кишоварзӣ дар ноҳияи Восе сол аз сол рушд меёбад. Назир Масафаров, Азизулло Саидов барои барномаи ахбор аз ноҳияи Восе.